дар шаҳри хуҷанд маркази вирусология ташкил гардид. Ин марказ дар идораи маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии вилояти Суғд ҷойгир аст. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни бозид аз ин ҷо гуфт ки кормандони марказ барои такмил ва омӯзиш тарзи таҳлили хуни бемор барои COVID-19 ба пойтахти кишвар фиристода шуданд. Сардори маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии вилояти Суғд афзуд ки аллакай гурӯҳи аввалини кормандони озмоишгоҳи вирусология баъди омӯзиш фаъолияташонро дар ин ҷо оғоз карданд. Ба маркази нав таъсис ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроия ҳукумати давлатии вилояти Суғд бо маблағи 600 000 сомонӣ тамоми таҷҳизоту лавозимотҳои безараргардонӣ ва таҳлилнамоиро харидорӣ намуданд. Дар ошёнаи дуюм озмоишгоҳи махсус фаъолият дорад ки дар ин ҷо имкони таҳлили хун фароҳам оварда шудааст. таҷҳизотҳои хурд ва сӯзандору ки барои таҳлил зарур аст аз олмон ба миқдори 10 000 адад ворид шудааст. Ҳамчунин аз ҷониби ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилоят ба маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии вилояти Суғд маводҳои хӯрокворӣ дастрас гардид. Кормандоне ки дар масъулияти шабонарӯзӣ барои пешгирии сирояти нави коронавирус вобаста шудаанд, аз ҷумла маводҳои ғизоӣ, орд, равған, маводҳои пешгирикунанда, маводҳои ҳифзи инфиродӣ таъмин карда шуданд. маркази вирусология имкон дорад таҳлили биологию бактериология ва барои муайян намудани вируси норасои масунияти одам таҳлилҳои саривақтӣ намояд.